Салом алейкум, тонедин саломат хона босам бошед. Оилаи мо чугуна оилаи намунаем. Мисол гӯш кунед бо диққат. Вақте ки бародари калони маро тӯй мекарданд, пеш аз келин овардан, модари раҳмати ман ва ману хоҳарам апа калони шавҳар карда гирифтагӣ буданд. Ман синфи як будам, апа калони шавҳар доданд, синфи ду шудам, баъд бародари калони ман мисол ки зан доданд, оиладор шуд. Модари раҳмати ба мо насиҳат карда ба ману хоҳарам ки келин мебиёрем, келинатонро ҳамчун апа дӯст доред. Бо келинатон муноқиша накунед. Нагӯед янга чоя корро накардӣ, чоя корро бояд мекардӣ, накунед, фаҳмо? Вақте келинамон овардем, мо бо келин ҳамчун апа ҳамсоя медиҳад, мегӯфтанд ки шумо чӣ хеле янга қайсингилем, ки шумо ҳамчун апа хоҳарем. Келинамон моро номи моро шикаста намегирифт, эҳтиром мекард, мо ҳам янгама янгаҷон мегуфтем. Моро янгам то зира Фирӯзахон мекард. Ҳамин хел нисбати янгаи қайсингилдорӣ мо намуна будем. Мегуфтанд ки чӣ хел шумо янга қайсингил янгаем, ки янга ба қайсингил ҷанг мехӯрад, қайсингил ба янга. И якта. Дуюмаш келин чӣ мегӯянд хуштомандорӣ. Модари ман бо келинош мисли модар рафтор мекард. Келиношам мисли духтар бо модари ман рафтор мекарданд. На келин бо хуштоманд ҷанг мехӯрд, на хуштоманд бо келин. Дуюмаш. Сеюмаш зану шавҳардорӣ. Падару модари ман ҳеҷ гоҳ бо ҳамдигар ҷанг кардагӣ набуданд. Намуна буданд. Эҳтироми падару зану шавҳарӣ. Чорумаш тарбияи фарзанд. Мо 6 фарзанд калон шудем. Ягон каси моро падару модарам на ҷанг кардагӣ буданд, на гапи сахт гуфтагӣ буданд, на чӣ мегӯянд сиёсат кардагӣ буданд. Бо сухани хуб фаҳмондагӣ буданд. Дидед? Эҳтироми мо фарзанду падару модарро бо тарбияи хуби падару модар ба фарзандон. Дидед? Ҳам падару модарӣ ва ё намуна буданд, ҳам тарбияи фарзанд мисол ки намуна буданд, ҳам зану шавҳарӣ намуна буданд, ҳам хуштомандӣ намуна буданд, ҳам мо мисол қайсингилои намуна будем, ҳам келинои мо намуна буданд, ҳам бародарои мо намуна буданд нисбати ҳамсарошон. Модари ман ба бародарам мегуфтанд ки зан гирифтед, хона кунед, ҷудо шавед, равед. Ман даст почамоли кор мекунам, ман кори хонаро хеле мекунам. Модари ман раҳмати ман хеле мегӯфт ба тарафи бародарам: равед зиндагитонро кардан гиред. Намегуфтанд ки чӯ зани шумо кор намекунад. Ҳеҷ гоҳ нашунидам аз заҳони модарам ки дар назди бародарам гуфта бошад ки зани шумо ин корро намекунад. Зантони хеле намегуфтанд. Хуштоманӣ зур буданд модари ман. Роли хуштоманӣ зур бозӣ кардагӣ буданд. Ман хеле мегуфтам ба бародарам: зан гирифтед, хона кун, гир занта бар. бародари дуюмам зан додем, ҳамин хел гуфтагӣ буданд модари раҳматиам ки хона кун, занта гир бар. Ба ҳоли худам зиндагӣ кунед, ман ҳоли даст пом кор мекунам, худам кори хонаамро карда метавонам, ман муҳтоҷи ҳеҷ кас нестам. Модари раҳматиам хеле мегуфтанд. Ман надидам ки дар оилаи мо модарам гӯяд ки келин ин корро кун, ин корро чӯ накардӣ. Модари ман колхозчӣ чӣ буд? Кор мерафт меомад, кори худша мекардагиша мекард. Кадом коре ки янгам мекард, намекард, мо ӯро чӣ намегирифтем? Айбҷӯӣ намекардем, камбудиҷӣ намекардем, дар модарам қарбалкашӣ намекардем ки очаҷон ту дар кор будӣ, янгам хеле кард, итали кард. Набуд ҳамин дар мо ҳамин рафтор. Дар оилаи мо ҳамин корро набуд. Барое ки аз модар вобастагӣ дорад. Барои чӣ мегӯям модар чӣ гуна, фарзандон намуна. ҳаст? Фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. Мо дар оиламон ҳамин гуна будем. Бале. Домод дошт модари раҳмати ман, апам шавҳар кардагӣ гуфтам, синфи якум буда. Меомад домод апаи маро меовард, ҳамчун фарзанд қабул мекардам. ӯ шавҳари апам бо мо ҳамчун бародарвор гап мезад. Одам раҳмати язнаи ман 40 сол бо ҳамроҳи апаи ман зиндагӣ кард. Моро доим номамон пурра мегирифт. Фирӯзахон гуфта эҳтиром мекард. Мо ҳис намекардем ки язнае. Фикр мекардем ки акамон мешавад. Хеле муомала дошт дар оилаи мо. Нисбати мисол язна, мо язнаро ҳамчун язна хел чашми кашқай нигоҳ намекардем, ё ки янгаро чашми кашқай нигоҳ кунем. Не, мо янгаро ҳамчун апа эҳтиром мекардем, дӯст медоштем. Язнаро ҳамчун ака эҳтиром мекардем. Дар оилаи мо ҳамин гуна намуна будем мо. Дар ҳам кӯчаамон. Не бо дар чиз ватсап касе дар комментарӣ нависанд касоне ки аз кӯчаи мо ҳастанд, бибинанд, нависанд ки мо чӣ гуна оила будем. Бале. хоҳари ман бо хоҳарои язнам дугона буд. Ман бо хоҳари апаи янгаи калоним як хонашон агар мебурданд, гап мезадем. Хеле дӯстии сахт надоштам. Вале як мебурданд, ёдам аст хонаи келинмон. Келини калониамон. Бале, ҳамин гуна. Мо ҳам хеле рафтор доштем. Рафтори чӣ мегӯянд? Инсонӣ, дӯстӣ, на ин ки рафтори бадбинӣ, душманӣ. Бале, дар оилаи мо камбудиҷӯӣ, айбҷӯӣ нисбати ҳеҷ кас мо надоштем. На нисбати келин, на нисбати домод, на нисбати апахоҳарӣ, акадодарӣ, на нисбати келиномон, нисбати қайсингилош, на нисбати домодмон мисол нисбати қайсингилош. Набуда ёлаи ҳамин. Барое ки ин аз падару модари ман вобастагӣ доштанд. Мегӯянд ку об аз боло лой аст ку. Барои ин ҳоло келини калониро бо ҳамроҳи бародарам чанд сол шуд, соли
80 کیلوش بودن. اینه 55 سال میشه. 56 سال میشه دو. نه 56 نه 46 سال. 46 سال میشه که کلین کلانیمو با همراهی برادرم هست. خدا عمر درازشون تیاکا جان و برادر من اپای کلانی با هم سرشون 40 سال زندگی کردن. خدا رحمتی از هم از دنیا گذشتن. بله. با یک بگیم در با یک شوهر 40 سال زندگی کرده. اپای کلانی 6 تا فرزند دارن. برادر کلانی 46 سال شد فرزند دارن اینا. بله. دختری پسر دارن. اپا من دختری پسر دارن. انا میگونم باید که همین گونه باید باشیم و با ینگه باید قرطه نگیریم، عجویی نکنیم، یا که ینگه با قیسنگل قرطه نگیره. باید که مهربانی باید بین همدیگرش احترام باید باشه. هادر چی هادر خشتما قیسنگل کلن گنده میکنه، کلن خشتما گنده میکنه، قیسنگل کلن ینگه گنده میکنه، ینگه قیسنگل گنده میکنه. در یوتیوب میبینی شبکه‌های اجتماعی شکل میگیره که چقدر کرو شده است در حیاتی ما نمیگنه اویله بودیم. اویله نمونه در کوچه‌مون ندارم شما.